дархости Freedom Now барои озодии вакилони мудофиаи зиндонии тоҷик. боздошти як шаҳрванди тоҷикистон ба иттиҳоми шиканҷаи кӯдак дар Санкт-Петербург. оташсӯзӣ дар макони зисти 4 муҳоҷир дар Русия. пирӯзии Раҷаб Таyyib Эрдуғон дар даври дуввуми интихоботии раисатҷумҳурии Туркия. як созмони мудофиаи ҳуқуқи башари амрикоӣ аз ҳукумати Тоҷикистон хостааст, то вакилони дифоъи зиндонии тоҷикро озод намояд. созмони ҳуқуқии Freedom Now аз ҳукумати Тоҷикистон хостааст, ки вакилони дифоъи мустақили бинобар ангезаҳои сиёсӣ боздоштшуда ва зиндонӣ дар кишварро озод намояд. дар ин дархости Freedom Now, ки дар Твиттер мунташир шудааст, бо ёдоварӣ аз зиндон шудани Бузургмеҳр Ёров ва Манучеҳр Холиқназаров гуфта мешавад, бештари аз вакилони дифоъи мустақил дар Тоҷикистон ғайриқонунӣ боздошт шуданд. Бузургмеҳр Ёров аз вакилони дифоъи саршиноси тоҷик аст, ки пас аз боздошту зиндонӣ кардани мақомоти Ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон дар соли 2015 ҳимоят аз ҳаққи онҳоро дар додгоҳ ба зимма гирифт. аммо мақомоти Тоҷикистон алайҳи ӯ низ парванда боз карданд ва ин вакили дифоъ ба иттиҳоми қаллобӣ ва сохтакорӣ таи 3 даври додгоҳӣ ба 28 соли зиндон маҳкум шуд. феълан гуфта мешавад, алайҳи ин вакили дифоъи зиндонӣ барои бори чаҳорум бар асоси бандҳои А ва Б қисми чаҳоруми моддаи 247 Кодекси ҷиноии Тоҷикистон парвандаи нав боз шудааст. Бузургмеҳр Ёров ва наздиконаш ин парвандаҳоро сохта ва сиёсӣ медонанд. Манучеҳр Холиқов раиси анҷумани ҳуқуқшиносони Помир ва узви комиссиони Чилчор аст, ки дар пайи воқеияти Хорух дар моҳи майи соли 2022 боздошт шуд. ӯ дар моҳи декабри соли 2022 ба иттиҳоми ташкили иттиҳоди ҷиноӣ ва ташкили созмони ифротӣ ба 16 соли зиндон маҳкум шуд. Холиқназаров ин иттиҳомотро рад намудааст. дар ҳамин ҳол Freedom Now мегӯяд, Холиқназаров то боздошт шуданаш нафаронеро, ки қурбонии беадолатии иҷтимоӣ шуда буданд, кӯмак ва аз риояти ҳаққи инсону волоияти қонун дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳимоят мекард. ин созмони ҳуқуқии амрикоӣ гуфтааст, дар солҳои ахир фаъолияти вакилони дифоъ дар Тоҷикистон мушкил шудааст. Freedom Now созмонест, ки аз афрод ва ҷомеае, ки мавриди табъиди ҳукумат қарор гирифтаанд, ҳимоят мекунад. як шаҳрванди Тоҷикистон ба иттиҳоми шиканҷаи кӯдак дар Русия боздошт шудааст. ба иттилои хабаргузории Азия Плюс, Шарофиддин Раҳматов, шаҳрванди Тоҷикистон, ба иттиҳоми шиканҷаи кӯдак дар зимни ташкили ҳалқаи дарси динӣ ва таълими динии кӯдакон дар шаҳри Санкт-Петербург боздошт шудааст. алайҳи ин шаҳрванди Тоҷикистон мутобиқ ба қисми 2 моддаи 117 Кодекси ҷиноии Федератсияи Русия, ки шомили шиканҷаи 2 ноболиғ ва зиёда аз он мешавад, парвандаи ҷиноӣ боз шудааст. ба иттилои манбаъ, дар баробари ин шаҳрванди Тоҷикистон, Шабан Динчер ва Фазли Оқоев, ки шаҳрвандони Туркия ва Озарбойҷон ҳастанд, низ боздошт шуданд. додгоҳ дархости боздошт кардани ин афрод аз сӯи мақомоти тафтишотиро таъид кардааст. гуфта мешавад, ин афрод дар пайи ба пизишкон муроҷиат кардани яке аз шогирдони ин ҳалқаи дарсӣ ва ҳамчунин бозрасии мақомоти пулис аз макони дарсии онҳо боздошт шуданд. додгоҳ гуфтааст, онҳо барои таълими динии фарзандони афроди муҳоҷир аз кишварҳои Осиёи марказӣ ҳалқаи дарси динӣ ташкил ва ноболиғонро ба омӯзиши динӣ ҷалб карданд. ба иттилои манбаъ, дар баробари таълими динии ин шаҳрвандони Тоҷикистон, Туркия ва Озарбойҷон афроди ноболиғро шомили ҳаракати Сулаймончилар низ карданд. бар асоси моддае, ки ин афрод муттаҳам мешаванд, аз 3 то 7 соли зиндон муқаррар шудааст. гуфта мешавад, Раҳматов ва Динчер дар додгоҳ ин иттиҳомотро эътироф карданд. макони зисти 4 муҳоҷири тоҷик дар Русия дучори оташсӯзӣ шудааст. ба иттилои Радиои Озодӣ, ин сӯхтор дар ноҳияи Пушкинои вилояти Маскави Русия дирӯз 28 май иттифоқ афтодааст. ба иттилои манбаъ, далели оташсӯзӣ дар макони зисти муҳоҷирон дар як вагон расиши кӯтоҳи барқ гуфта мешавад. хушбахтона ин оташсӯзӣ дар макони зисти муҳоҷирон талафоти ҷонӣ надоштааст. аммо онҳо дар суҳбат бо манбаъ гуфтанд, ба ҷуз аз ҳуҷҷатҳои хусусӣ, тамоми ашёи мавриди истифодаи онҳо ба коми оташ рафтанд. манбаъ ҷузъиёти бештар аз инро дар хабар матраҳ накардааст. бояд гуфт, теъдоди зиёде аз коргарони тоҷики муҳоҷир дар Русия дар вагонҳои назди сохтмонҳои ниматамом зиндагӣ менамоянд, ки дар аксари ҳолат онҳо танҳо аз оддитарин шароити зиндагӣ бархурдоранд. бо вуҷуди ин ва дигар мушкилиҳое, ки ба муҳоҷирини тоҷик дар Русия дунболагир аст, мақомоти рус эълон карданд, ҳиҷрати муҳоҷирини корӣ аз Тоҷикистон ба ин кишвар дар ҳоли афзоиш аст.
طی چند وقت اخیر از افزایش زنان مهاجری تاجیک در روسیه نیز گزارش داده می شود. کارشناسان امور مهاجرت دلیل افزایش توجه شهروندان تاجیکستان به مهاجرت به روسیه را در نبودن کار موافق در کشور و مشکل بودن سفر این قشر جامعه به دیگر کشورهای خارجی مرتبط می دانند. در چند سال اخیر حکومت تاجیکستان تلاش کرده است این نیروی کاری را به کشورهای اروپایی نیز بفرستد، اما به دلیل مصرف زیاد داشتن سفر به کشورهای اروپایی نه هم از مهاجران امکان هجرت به این کشورها را دارند. رجب طیب اردوغان برنده دور دوم انتخابات ریاست جمهوری ترکیه اعلان شد. کمیسیون عالی انتخاباتی ترکیه رجب طیب اردوغان رئیس جمهوری فعلی این کشور را برنده دوره دوم انتخابات پرزیدنتی اعلان کرد. احمد ینر رئیس کمیسیون عالی انتخاباتی ترکیه گفته است پس از شمارش 99 از 143% برگه‌های رأی‌دهی در участкه‌های انتخاباتی ترکیه و خارج از آن معلوم شد که رجب طیب اردوغان 52 از 14% رأی‌ها را کسب کرده است. همچنین رئیس کمیسیون عالی انتخاباتی ترکیه گفته است رقیب اردوغان کمال قلیچداروغلو در دوره دوم انتخاباتی ریاست جمهوری این کشور 47 از 86% رأی گرفته است. احمد ینر افزود بر اساس اطلاعات مقدماتی رجب طیب اردوغان به عنوان رئیس جمهوری جدید ترکیه انتخاب شد. به گفته او اردوغان در نسبت قلیچداروغلو 2 میلیون بیشتر رأی گرفته است. گفته می شود نتایج نهایی رأی دهی در انتخابات ریاست جمهوری ترکیه در 1 ایون اعلان می شود. امامعلی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان این پیروزی را به رجب طیب اردوغان تبریک گفته رویکرد اخیر را دلیل اعتماد مردم به او گفته است. در همین حال کمال قلیچداروغلو دور دوم انتخابات را ناعادلانه ترین در سالهای گذشته خوانده گفته است مبارزه او علیه حکومت اردوغان ادامه خواهد کرد. رجب طیب اردوغان از سال 2003 به این سو به عنوان سروزیر و رئیس جمهور در رأس قدرت ترکیه قرار دارد که انتخابات اخیر رئیست جمهوری او در این کشور را به 5 سال دیگر تمدید کرد. انتخابات اخیر رئیست جمهوری ترکیه که به دور دوم کشیده شد توجه بیشتری از رسانه‌های بین‌المللی و محافل سیاسی را به خود جلب کرده بود.